дар пай интизориҳои мардум аз кушодашавии чархаи аввали нерӯгоҳи барқиёбии Роғун масъулони шаҳру ноҳияҳои кишвар тасмим гирифтанд, ки дар марказҳои шаҳру ноҳияҳо экран ё мониторҳои бузург насб карда пахши мустақимро аз ҷараёни кушодашавии нерӯгоҳи Роғун барои сокинон намоиш бидиҳанд. Ва мо ҳам дар шаҳри Душанбе аз 4 ноҳияи шаҳр ва боғҳои марказии шаҳр, ки мониторҳо гузошта шудаанду ин кушодашавии чархаи аввали нерӯгоҳи Роғун намоиш дода мешавад, талош мекунем барои шумо гузоришҳо омода кунем. То шурӯъ шудани пахши мустақим масъулини шаҳру ноҳияҳо ва махсусан кормандони соҳаи фарҳанг барои нафароне ки инҷо ҷамъ шуданд ва инҳо ҳам асосан донишҷӯён ва хонандагони макотиби миёна мебошанд, чорабиниҳои фарҳангиву мусиқӣ ва консертӣ нишон доданд. Тоҷикистони азизам, бо ту ман пар ёфтам. Тоҷикистони азизам. вақте ки мардум бисёр ҷамъ меоянд, як эҳсоси дигар дорад. вақте ки як дар майдон тамошо аз воситаи экрани калон мебинем, ин як эҳсоси дигар медиҳад. аввалин пеш аз ҷашн гирифтани Роғун дар ин ҷо баромадҳо мешаванд. дар чунин баромадҳо иштирок намуда каме маълумот ҳам боша мо аз худ менамоем. баъдан ва шахсоне ки наметавонанд ба Роғун сафар намоянд, бояд дар чунин маросимҳо яъне иштирок намоянд. ҳамакнун шурӯъ шуд пахши мустақим ва тоза раиси ҷумҳур ҳам тариқи чархбол ба нерӯгоҳи барқиёбии Роғун ҳозир шуд. маҳалли дигаре ки монитори бузург гузошта шудааст ва хонандагон, донишҷӯёну ҳатто сарбазону курсандони донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиа омада тамошо доранд, ин амфитеатри боғи айнии шаҳри Душанбе мебошад. мо ҳам ҳамин ҷо бо нафароне ки инҷо интизори кушодашавии агрегати аввали нерӯгоҳи барқиёбии Роғун ҳастанд интизор мешавем ва ҳамроҳонро тамошо мекунем. ин аз солҳои 70 сохтмони ин агрегат сар шуда буд, лекин ба охир нарасонд. давраи шӯравӣ ба охир нарасид. аз соли 2017 ин агрегатро сохтмони ин агрегатро сар карданд ва имсол инро ба вай доданд, ба истифода доданд. барои ноҳияҳои тобеи марказ ин яъне аз ҳама муҳимтарин агрегат ба ҳисоб меравад. ба тавре мебинед бинандаи азиз, бо пахш кардани тугмача аз сӯи раиси ҷумҳур чархаи аввали нерӯгоҳи барқиёбии Роғун ҳам ба кор даромад ва инҷо будагон росто қарс мезананд, хушҳолӣ мекунанд, мерақсанду меболанд.